давоми соли 2019 дар таваллудхонаи вилояти Суғд 4 нафар занон 3 гоник ба дунё оварданд. вазн ва ҳолати кӯдакон хуб арзёбе гардид. ҳамзамон 200 нафар занон 2 гоник ба дунё оварданд. он кӯдаконе ки вазни кам доранд дар таҷҳизотҳои махсус нигоҳ дошта мешавад ва дар ҳолати хуб гардидани вазъи саломатиашон ба модарашон бармегардонанд. давоми соли 2019 6184 нафар занони ҳомиладор дар таваллудхонаи вилоятӣ тифл ба дунё оварданд, ки ин нишон дод нисбати ҳамин давраи соли 2018 қариб 350 таваллуд кам ба назар мерасад. 70% кӯдакони навзодро ҷинси мардона ташкил медиҳад. аммо буданд ҳолатҳое ки модарон дар ҳолати таваллуд намудан ҷон бохтанд. себи 2 нафар марги модарро мутахассисон шарҳ доданд. дар соли 2019 ду ҳолати фавти модар ба назар расид, нисбати соли гузашта 3 нафар буданд. аз инҳо ҳам 2 нафари онҳо дар ҳолатҳои вазнин, яъне як нафарашон зан ворид шуданд ки бемори экстрагениталӣ, яъне бемории хун доштанд, бемории верлигоф мегӯянд, ки умуман ба ин ҳомиладор ҳомиладорӣ ғайри мумкин набуд. ва дар сатҳи антинаталӣ, дар назорати сатҳи антинаталӣ дар давраҳои аввали ҳомиладорӣ нисбати ин зан корбарӣ шуда буд. ба ин зан бо хешовандон оиди исқоти ҳамл вобаста ба бемори экстрагениталӣ пешниҳод шуда буд, ки ба он қатъиян рад карданд зан ва хешовандон. ва дуюм зан ки аз ноҳия ба мо бо бригадаи сайёри эҳё бистарӣ карда шуд, дар ҳолати хеле вазнин буд. дар ҳолати хеле вазнин дар ин зан оризаи ҳомиладорӣ, оризаи умуман даври пас аз валодат ва ҳомиладории преэкламсии вазнин ва экламсии баъди валодат дида шуд, ки бо хуншории майнии сар авориз гашт. ин зан ҳам дар ҳолати хеле вазнин ба таваллудхонаи мо бистарӣ карда шуд. аз тарафи мутахассисони мо, умуман аз тарафи мутахассисони ғайри воҳидӣ бисёр кӯмакҳое ки аз рӯи стандартамон, аз рӯи протоколамон, ғайри протоколамон ба ин зан гузаронда шуда буд. новобаста аз гузарондани табобат ин зан ҳам дар шабони рӯзи 24 фавтид. аз модари солим насли солим ба дунё меояд. ин гуфтаҳо ҳақиқат дорад, гуфт ҳамсуҳбати мо Дилором Дадобоева. зеро аксарияти занони ҳомиладоре ки ба худ аҳамият намедиҳанду дар онҳо оризаҳои бемориҳои дигар дида мешавад, барои фарзанди дар батн буда хавф эҷод мекунад. ин буд ки давоми соли 2019 240 нафар кӯдак баъди таваллуд шуданашон фафтидаанд. синни соли миёнаи аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар давоми соли 2019 75 сол муқаррар гардидааст. тамоюли зиёдшавии синну соли шаҳрвандон гӯяндаи баланд гардидани сатҳи зиндагии мардум ва хизматрасониҳо арзёбе гардид. давлату ҳукумат вобаста ба нигоҳдории модару кӯдак рӯз то рӯз тадбирҳо андешида истоданд, лекин ҳоло низ ин масъала беҳбудиро мехоҳад. мутахассисон мегӯянд, ки агар корҳои фаҳмондиҳӣ дар ҷамоату маҳаллаҳо зиёд гардад, ин барои нигаҳдории фавтнокӣ кӯмак хоҳад кард.